Салом алейкум, ҳама каса хубен, тинҷи. Ина мо дар бозор Ҳоҷи Шариф. Ина нигаҳ кунед. Ина гов мола нигоҳ кунед. Касе права экскаваторши дар кой марама номрои телефон ма 8 921 908 07 48. WhatsApp кор мекунад, чӣ хел мебинем? Ма дар молбозори Ҳоҷи Шарифам, Қурғонтепа. Ина бақа 20 ҳазор сомон меган, 19 та 19 таш кам меган, надодам. Мегам ҷои ҷангш меган 20 та. Ина хеле. Ина. Ана бақа американ, нигоҳ кунед, кала. И меланга чӣ када и? Ина. И ангус меган ку, ангус қати чалиш шидагайда, ангусо қадиш пастак мешавад. Ин қадиш баланд. Чилоқаш ина хе нигоҳ кун, бақа танаш ялтас мекунад, камтар хароб айнеки. Ина бақара бим. Лайка бумон бача, погнали, видеоро давом метаем. Ана бақара бинем бародаро, кило варкар мега 36 метр мега. Ана нархаш 22 ҳазор сомон. И тари кутара савдо. Ина нигоҳ кунем бача, бародарон, бақои ҳам пеш бозорро ман съёмка мекунам, ҳам бин хеле бақара бақам ду таша пуля асраҷӣ мешава. Ҳамин хана ки бояд 600 700 кило кунҷура мезананда ё. Бақа бақа аҷоиб буд, нигоҳ кун. Ина. Ҳамин ха мешава бақа. Ина боби қаб. Я дуобте да да муҳоҷирора, муҳоҷирора. Аллоҳу акбар. Ҳазор ама. Баракат ба касби ку. И 17 така надодемш мегам. Ина нигоҳ кун, бақа бақа қадш баланд. Акҷо мешавад боби ҳоҷӣ? Я Айёвон? Ина боби ҳоҷӣ Айёвон мешавад. Видеоро давом метаем бача. 37 мега 36 надодеста. Ина кило барка. Ба худо 37 надода буду. Даст шабата бата даст шабата. Ба номи худо хотири марда кара баракат таваккал. Э 50 дирам охе а бача битеш бирава. Бовар кун. Не охе катуна марда хоис омада. О ҳамин ту 37 ман кади 36 да хай дигам чо мекунам папалам мегам. Папалам ина ман хитам намешносам, якам намешносам. Битеш бирава. О биё оз тарӯза мерем мекашем таваккал бахшу. Сухан ка нами пых савдо пых хоз тарӯза мекашемш мебинем ку чанд кило мебура. Бақа ҳамин сиры пайда я чи хурдаги айда. Уш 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 уш. Оп бирома. 426 килои 0000. Уна тарозуи дига. Уна тарозуи дига. Ина дига гови гусаладор. Пародисти. Кас да гови гусаладор да кор боша марҳамат. И гов чанд сомон? 16 ҳазор мега бо муомила дора, 10 литр шир дора, на гусалаш ба қачай ба фикрам. Ина говое ки шумо агар пародисти дар кор боша сементал, пементал, инами чорни пёстр меган, ина нигоҳ ки синошуно чӣ хела 10 литр 10 литр гаранти хати шир метан ё. Башнате ки шикамша сер кунед. Кас права экскаваторчики мегӯям, марҳамат, номрои телефони ман 8 921 908 07 48. WhatsApp кор мекунам ман дар Тоҷикистону. Чӣ хел мебинед ина гусалошон, ина бақаҷои фасон фасон. Нигоҳ кун, почко дроз дроз нигоҳ ина. Ина. Говора бинед ина 15 ҳазор, 13 ҳазор, 11 ҳазор, 10 ҳазор боло. Ина нигоҳ ки чочоша ина. Бо як го гаранти мета. Мегӯяд ки ина бибар гова буҷӯш маъқул нашам, бугардон бите пултам возврат мекунем. Баъд як ҳафта. Инам хеле муомила дорад. Ина ман ҳозир шумо дар видео мемонам, чӣ хел шогирдои ман права мегиранд, соҳиби касби экскаваторчик мешаванд, нигоҳ кунед. Экзамен мешаванд, ягон ҷои душвориш не. Агар бифурад ҳами айкори лапотка, айкори разнорабочикӣ халос шидан, марҳамат. Просто права на бигир, ту ҳамин права гирифти, ту экскаваторщик мешавӣ. Нагирифти, а чё ту экскаватор? Ин авоз видеото мемон, чӣ хел шогирдо экзамен месупоранд. Шумо ранг ҳамин экзамен. Ин ҳоҷишари бибин, дада ҳар хел гов мол аст ин нигоҳ. Ин аҷа маҳалли аст. Бозор беозор, чӣ хел парода дар кор боша, ина нигоҳ на ҳаста. И чанд сомон гов на чи? Акаҷон? 7000 сомон гусала на мода? Мода ина 7000. Агар ҳамин гусалаш нарм мешид, қиматтар. И чанд сомон? 9000. Гусалаш бақа? 9000 сомон ина. Ина гов фасон буда, нигоҳ ки чочош маълум аст. Қадш баланд, фарбе. Чанд сом та гов? 14 та гуфтем. 14 та гусалаш нар мода? Мода ина нигоҳ кунед. 14 та бо муомила дод. Чанд қа шир дора? 7 литр саҳар бега охи. Саҳари 7.5 литр меҷӯши бега. Беғаза гусала. Беғаза гусала. О, шид. Ам ду чоршанбе меҷӯши ҳам мешавад. Ина намхел. Бародарҷон, ягон ҷой фанд фреш нест, инам бозора. Миё чӣ хел гов мол дар кор боша, ина мехари, нигоҳ кун ина. Ина дар кор боша, семента, просто. Ина. О. Ина гови Россия, ай Россия овардааст ина. Чанд сомон гов? Ина. И гови российский чанд сом шид тағои? Не, шуморо нишон наметавон, ай? 12 сомон. Бегусала, а? Шир надора ози? Шир дора, 14, сетай дора. Бегусала метра шир, а? Ина. Ина нигоҳ кун бародарҷон. Ягон ҷой фанфлекш нест. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, ҳамҷа видеои мо ба охир мерасад. Багна лайка фаромӯш накунед. Кай зоир, хайна мо буромадем, братан, кор бучид. Ина шерои наро ҳама каса сдават кардан, нигоҳ кун, пашкаш қай гирифтаян категориёра. Ина бачаҳо ҳама каса советот метам бигирен ба пеш, Тоҷикистон ба пеш.